акаҷон худо хоҳад дастафкои шумо тоҷикистон куҷош меравад? ноҳияи 5 мерафтагӣ буда якамон телефон заказ кардагиян ай магазини Realphone конечно. Ва чӣ телефон заказ карданака? Телефони Redmi A3 дута сиёҳ якта кабуд, правильно ака? Ман ама телефонро ба шумо нишон метиҳам. Телефони Redmi A3 и телефон 5000 рубл буд памяти 64, ҳозир памяти 128 омадаги 6500 рубл. Якта ҳамин свети кабуд, дута дига ҳамин телефона свети сиёҳ заказ кардагиян. Худо хоҳад бо мебинем ки ай падарко якамон чӣ мебироя. Ай магазин кас телефон харидорӣ мекунад, соҳиби нахи падаркако мешава. Як дақиқа. Агар шумо ҳам мисол телефон заказ карданӣ бошен, рақамое ки дар болои экран мебинем, метавонед ки ба ҳамин рақамако, ҳамин рақамода занг занед. Дастафка ба ҳама областҳои Россия ва Тоҷикистон дорем. Телефона нахи мегирӣ, вибр мекунӣ, это наушон мегирӣ, мезанӣ, мерай. Ва мебинем ки падарка якамон чӣ мебироя. Ин акаҷон агар тамошо кардаста бошен, худо хоҳад на падаркаи хитона меборен. Як бора сета падарка, якта дута сета. Хоб мекушоем. А падарка якамон буромад, а якташ так, якта падарка машинка универсальная. Ин абада машинка барои ришгирӣ. Айна машинка худо хоҳад. Бо яктагаша мекушоем. Так, якта барсетка. Барсеткаи сумка яка. Сумка барои документ, сум барои ягон дафтар, ягон китоби дига. Ва айсеимаш боша буромад якта дига наушники беспроводной. Айн ҳамин наушникҳоам ки нархошон 1500 рубл места дар магазини Realphone. Ина бародар ошчава рӯзои нағзда истифода кунӣ. Барои бачакҳои YouTube чӣ гуфтани яка нарх наво чӣ хелай? 100% қимат ё арзон? 100% арзон ай гуфтанем ки биан хай бигиран окей. Хтонака дар куҷои Москваи накахтон? Ма дар Тройск. Шумо Тройск даин. Якамон дар шаҳри Тройска неки дастафка кардан. Худо хоҳад дастафка якамон Тоҷикистон ноҳияи 5 мерава. Мана бинен даже ваша Сбербанк да чекша партофтагиян. Мана сета телефони Redmi A3 сета призашкати 21600 рубл шудагиай. Худо хоҳад бурда мерасонем. Дастафка Тоҷикистон дар муддати 2-3 рӯз рафта мераса. Бо шумо буд магазини Realphone.